خانمانی گرامی و подписчикои муҳтарам, ба командаи бонувони Libos TV то 5 зане ки мехоҳад зиндагиашро тамоман тағйир диҳад занг занад. мо зиндагонии ин 5 нафарро тамоман тағйир медиҳем ва агар хоҳанд намоиш медиҳем ки тавонистем. занг занед ва муваффақ шавед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯзам дар бозори Корвонем барои шумо ёлка ном дорам. оҳо, ин ном аҷибот аст. ёлкачаҳои соли навӣ барои духтаракҳо, барои одамое ки нағз мебинанд, чизои мехдора. нархи ами ёлкачаҳо то размер чанд аст? то 50-60 ам. ай 50 то 60. Яре ки знаете, апои булбалам хасан мешаванда. имрӯз на марҳамат бинед. ина ёлкачаҳо нархшон 220 сомон ҳамагӣ нархи дона. марҳамат занг бизанед, заказ кунед. ҳо размери 60 пуша аҷибот ба даст танед. ёлкачаҳои девонача. пуштиш ягон рисунка надорад, а? пуштиш хеле скромный будааст. ама ай дур мегирам. дарозиш ай зону поён ай дарозиш ҳам хай дарозтар ай. марҳамат бинед. хела дароз будааст, хела. ай зону поёнтар ай ба фикрам ҳамин хел. 220 сомон нархш. як цвет дорем фақат. Не, як цвет дошта будастам ки. Дароншон и блюрай. ина марҳамат бинед. аҷибот фасони шо касе ки гирифтанӣ бошад, марҳамат занг бизанад. даже остиношам чӣ дора, баъди остинош бои хел айдарони хел чикакаге. блюри тоза ҳай. материалш зур ай. барои ки ҳам хел материалро мо дастафта мекунем. жалб намешавад. блюрш аҷибот соза якум сота. касе ки мисол мехоҳад, мо шумода дастафта дорем тамоми ҷо. марҳамат бо мо ай дуртар мегирем, шумо бибинед. ина чизи новинкае ки имрӯз омадагиай. тезтар харидорӣ кунед ки тамом нашавад. то размери 60 пуша тезтарак занг занед. мо барои шумо гирифта монем ки тамом мешавад. ина чизе ки шумо дидестед, ё курткаи ҷинсовка. дута ҷибак доранд. ба ташонда дигар кунед, вали пашмияй барои духтаракҳои хануктар. ай 48 то 50 размер пака ҳастай. остинош нахел манжет, поёншон манжет ай. пустшон дора. марҳамат бинед. аҷибот. марҳамат бинед. мехшонам аҷибот ай. мехшон на ай болош мегирем. ё ам хел қоидави каги ранги чивори. ай ин мехш аделни ай. мехи ки мисол ранги гребон ай аделни ай. ина хел тотора мерава. бо пуштишда чӣ дора? саркашак дора. ина марҳамат саркашакш аделни ай. ина ё пайваст мешава. саркашакш пайваст мешава. аҷибот. нархиш 300 сомон. ина барои апои хунуктака касе ки мисол заказ мекунад. чизи нағз қоидави. масалан касе ки мехоҳад ҳамин боро бигира, марҳамат заказ кунад. то размери 48 то 50 ра будааст. афсус ки калонтараш айён нест. шумо метавонед ки лекин ба шимерка то 52 пуша метавонам пушана. то 52 пуша метавонед ки занг бизанед. аям чиз заказ кунед. соҳиби ҳамин чиз шавед ки нархаш 300 сомон будааст. ана курткаи лазер мегӯянд. курткаи лазер ай размери 44 сар мешавад то 50 ра. ё махруфка, ё мех доранд. мехошон снимаишиай. баъд ина капшон доранд. капшоншон аделнай да пайваст кардагиай. ина чанд намуд астай лазеро. нархшон 350 сомон. гуанжо бо идора ӯзбекистон сортиш бо пастарай. нарх вайш 300 сомон. оригиналош 350 сомон. 350 сомон нархи оригиналош. ё безрукавка будааст. нархи безрукавка 250 сомон. безрукавкаш 250 сомон. бори гуанжоу, бори пекин тозаш. касене ки мехоҳем заказ кардан, марҳамат дар WhatsApp бинависед.